Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд мошинои нав роӣ карданд ки одамони фурӯшанда мо қабул кардем, баъри шумо пешкаш мекунем. Агар шумо дар ҳамин хеле мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон маҳсулот, ягон техника, ягон фирма, чӣ намуд чизое ки фурӯшӣ барои реклама дошта бошем, марҳамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо рекламу дар видеои оянда фурӯш дар рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор ҳастанд бародарон, дута Nexia-ҳои арзон, мошинаи советский, Mercedes-ҳои объёмни простой ва ВАЗ 21014 ва дигар мошина ҳастанд ки бо нархҳои арзон ҳастанд. Ягон аппарати фурӯшӣ, яъне ки станоки фурӯшӣ ҳастанд ки барои ҷавзанӣ, барои ҷугоризанӣ ва барои гандум, обшин, барои ҳама чи универсални. Дӯстони азиз, хоб даево леганзия бо нархҳои арзон ҳам ҳастанд. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарият нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳоро дар кор ҳастанд. Дар видеои оянда ҷудо карда баъри шумо пешкаш мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 170 сомони 50 дирҳам. Навора сар мекунем, марҳамат, рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза ҳастанд бародарон, Daiwon Matiz ҳастанд ки солҳои 2010 сола бародарон ки сайзтаниёи Napa Now. Хоб, сӯзишвориш бензини холӣ, моторш 0.8 литраи, коробкаш механика, сайзтани мошин мега беҳтарин. Мошина бародарон нав овардагӣ аст, нав растамош кардагӣ, не ки ҳоли номорош гирифтагӣ нест. Daiwon Matiz 2010 сол, тарафҳои Европа, ягон Узбекистон ёки Хитой, ин тарафҳо нест, тарафҳои Европа. Мошин бародарон сайзтаниш беҳтарин ки мошин мегад 77000 километр мегад гаштагӣ аст, яъне ки кам даже 100 000 ам не. Растамошка нав кардагӣ мегад 4 баллон пачкай, запаска, дамкрат, кулуч, кондитсионер, электропакет, ягон ҷош пусидагӣ, сарапина надорад, 4 диска обшин, ҳама чиз заводское. Моторш мегад 0.8 литраи, бениҳоят экономия. Мошини нав, баллон, салон, яъне ки мотор ҳамаш заводской аст. Мошина Тоҷикистон ҳоли умуман гаштагӣ нест. Нав оварда мегад, растамошка карда мегад, просто сум дар кошда бо фурӯш намудиян. Мошинча бародарон айни ҳол қарор дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 59000 сомоне ки нархи арзон гуфтасай. Ай мошин мегад 65 та мегад то овардан то растамошкаша мегад ғалате не ки срочно мегад пул дар кошда бо фурӯш да мундиян. Ҳамин сайсини бародарон ай 65 70 кам нест. 2010 сола ки ра фаҳмида гирен. Хоб, мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе ай нархш 59 та бо камтар муомила мекунам. Ина якум рақамош аст Мегафон Тоҷикистон кор мекард, дуюм рақамошам номери 5858 Тисел аст ки инашам кор мекунам, метонем дигар маълумотои пурраша гирен. Мошинча бародарон ягон расход надорад, гарантияти ягон сарапина надорад. Napa Now беҳтарин ҳолат дорад. Кадоме ки мехоҳанд рақамошон кор мекунам, марҳамат, дигар маълумотои пурраша гирем, то қасум мега бо муомила мекунем. Лайкора фаромӯш накунем ва ссилкаи навор дар WhatsApp имо падлисаш кунем. Мегзарем ба дуюм техникаи фурӯшӣ. Аппарати фурӯшӣ аст бародарон, аниқтараш яъне ки станоки фурӯшӣ барои ҷугоризани қатъи суташ ёки барои гандумзанӣ, ҷавзанӣ, обшим ҳамин хел комплект, яъне ки ранги универсален бародарон, ҳам барои ҷугоризанӣ мезана, ҳам қатъи суташ, ҳам барои гандум, барои орд ёки ҷавма, обшим комплект. Аппарат мега сайзтанаш беҳтарин мегад, срочно мегад мефурӯшем бо нархи 20000 сомонӣ ки бо арзонтара мешавад. Ин аппарат бародарон айни ҳол дар Душанбе, яъне ки райони Синода қарор дорад. Ин ҳамин рақамошон аст, рақамҳои Тисел позитсияни кор мекунад, ба кадоми шумо ки лозим бошад арзон мекунем мега срочно тамос гирем. Рақамошон Тисел аппарат дар Душанбе, нархаш 20000 сомонӣ. Боз як бор дига мегӯям ки фаҳмида гирем, станок барои ҷугорӣ баровардан ёки суташ катям мезана, ҳам барои гандум, ҷав, барои ҳама чи обшин бародарон. Кадоме ки намефаҳмам барои че, рақамошон истикаса занг занем, ба шумо фаҳмода метиҳанд. Ҳам арзон муомила дорад. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон, Mercedes-Benz C-класс аст ки сечка, советои серебристи, соли бароишаш 1994 аст ки сӯзишвориш дизел. Объём мотораш мега 1.8 литраи, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин бародарон раднои краскай, пусидагӣ ҷоша нагуфтам, 4 диска, 4.80%, салоншам тоза, нашуд ҳуҷҷатам ягон маълумото нест, хай кадомтон ки мехарем дигар маълумотша мегирем. 4 та электропакетам дорад. Мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи
38 мега бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомилаи хубам дорад. ин ҳамин рақамҳост, рақамҳои билайна пасияни кор мекунад. ба кадомтон ки дар кор ҳастед срочно занг занед. кадом намуди ки версияи мошине ки ба шумо дар кор дар комментар нависем, мо дар видеои оянда ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F Badron дар кузофи седан соли барои 6 1995 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор прастои 1.6 литра, коробка механика, мошинага дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 та баллон наваста Badron. хоб салоншам тоза, раднои краска, хай калпакои худаш. мошинага то қасум дар кора алиш палиш намешавад. илтимос мега беҳуда занг назанед ки фақат одами коргаре мегад одамони харидор. хадаҳои пайдаҳои кадагии мотор соз 8 моҳ ҳуҷҷат мошинча фақат мегири газ метиҳӣ. айни ҳол инашам қарор дод дар шаҳри Душанбеи пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 30,000 сомонӣ ки боз кадоме ки мегирад арзонтар ва муомила дар назди капоти мошин дорад. дӯстони азиз, ин ҳамин рақамҳошу рақамҳои вавилон ҳастай. 30,000 сомонӣ мошин дар Душанбе. кадоме ки мехарад маромад занг занад. дӯстони азиз, кадом намуди мошинои боркаш, хона, замин, квартира, ягон техникаҳои дига агар шумо дошта бошед барои фурӯхтан, мо дар хизмати шумо сурат ва маълумотша дар WhatsApp имо роӣ кунем. ва хоҳиши дӯстӣ ва бардорӣ ҳамин лайкҳо разани дариқ надоред, силкаи навора дар WhatsApp имо пои худ падисаш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Daewoo Leganzi Badron светои сафед нархҳои арзоне ки мошин Badron расход дорад. соли барои 6 1998 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.8 литра, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техника не ки мошин расход дора мега соҳибшон, не ки имина нафтан ки чӣ расход дора. мошин 4 диска, 4 баллонаи 65%, хоб раднои краска намхе Badron электропакет, мошинам хеле светае. мошин мегад нархаш 7,500 сомонӣ аст. бо ҳамирам арзонтар кадам метиҳ мегад. мошин мегад камтар расход дорад. камтар мегад, лекин нагуфтиян ягон краска шавад, мотор шавад, ягон ҷойга шавад, имина нагуфтиян. одамоне ки агар ҳамхали мошин харидани бошанд мега аниқ хай занг мезанам, мисол меган ки чӣ расход дорад. рақамҳошон вавилон аст кор мекунанд ва ин ҳамин мошин дар Душанбе аст Badron. агар ки савдо нашуда бошад метавонед ки шумо савдо карда гирем. маромад мошини арзон аст, айдаст натиҳ. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia Badron светои навхели вишинови олучагӣ. соли барои 6 1996 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литра, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин Badron 100%. нашод ҳуҷҷат пӯсидаги ягон маълумот нагуфтиян, электропакет, салон тоза, раднои краска дига ҳамаҷош 100%. ҳамин ҳуҷҷат ва пӯсидагиҳоша гуфтагӣ нест. мошин мега нахадвае. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор ва фурӯхта мешавад бо нархи 10,000 сомонӣ ки боз ҳамирам арзон ва муомилаи хубам дорад. рақамҳошон Badron рақамҳои мегафон аст. 10,000 сомонӣ мошин дар Ҳисор. кадомтон ки мехарен маромад тамос гирен. боз як бурга рекламамонро мегӯям ки барои мо хеле муҳим аст. Badron агар ки шумода мошини фурӯшӣ бошад, хона, замин, квартира, мо рекламада мегузорем. маромад сурат маълумотша бо дили пур дар WhatsApp имои мо роӣ кунем, фурӯшда мегузорем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21014 ҳаст Badron мошини советский молодежни соли барои 6 2005 солае ки 34 бензини холияе. объем мотораш 1.6 литра, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мега зури бадай беҳтарин ҳолат. мошин мега салон полни ход кожа, электропакет, 4 та баллон мега нав, 4 диска, дискаҳои 15, центра замок, хай общий электропакет. мошин Badron салон тоза, ҳай ҳамаш раднои краска, диска ҳолаташ беҳтарин. илтимос мега ба телефон ҳархе савол натиҳен ва ба телефон мега савдо накунед. харидори конкрет набошед мега муомила мекунем, омада аз пеш бинем, ба телефон савдо накунед. ҳамин хел гуфтиян. айни ҳол қарор дод дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 19500 сомонӣ ки боз ҳамирам арзон мешавад. тоқа суми холи дар кора мегад умуман алиш намешавад. рақамҳошон мегафон аст. маромад тамос гиред.
ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аз Саёбадрон бояд яга Daiwo Nexia аст ки бо нархи арзон светои вишнови улучагии. соли бароишташ 1995 аст ки сӯйфурӯш мегӯяд бензини холияи моториш экономни простой 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ба дрон 4 диска электропакет балон шабхай ҳолати корияи средняй мошин хай кам мисол ба амперош ҳар ҷош расход доштай ва нашод мисол пусидагӣ ё ки хадавой ҳуҷҷатам итам сета маълумотшам гуфтагӣ нестай. мошин мегӯяд ҳолати корида неки харидесенхи обшим расход дорад неки нархаш арзонае. 7200 сомонӣ мега нархша мошини соҳибоша михел мондай неки бо арзона мешавад. мошин ба дрон айни ҳол дар душанбе рақамошон мегафонай. одамоне ки наличка сумкати мегиранд арзонтар мешавад. агар ҳамин мошин ба дрон савдо нашуда боша метавонед ки шумо савдо карда гирен. фақат илтимос одамони харидори конкретно мегӯяд занг зананд. дар имрӯза навори мо ҳамин мошинои фурӯши буд ки пешкаш накардем. То видеои оянда худо нигаҳбон.